гази моеъ барои воситаҳои нақлиёт ҳамчун сӯзишвории асосӣ ба ҳисоб меравад. давоми чанд рӯзи охир болоравии нархи сӯзишвории гази моеъ ва бензин дар шаҳри Турсунзода низ ба назар мерасад. اینجا ما در همان نقطه هایی که رانندگان گاز خریداری میکنند در همان جا قرار داریم. در بعضی از نقطه ها بالاروی گاز به 3 سومون و 70 درهم و در بعضی دیگر باشد به 3 سومون و 90 درهم رسیده است و رانندگان نیز میگویند که 2 ماه پیش نرخ گاز به 2 سومون و 15 و یا 2 سومون و 20 درهم برابر بود، امروز باشد به 3 سومون و 90 درهم برابر شده است. از این رو آنها نرخ راهگیرا را نیز برداشتند. арзиши роҳгирои Турсунзода душанбе ба 15 сомонӣ расидааст ки чанде пештар ин нишондод 10 сомониро ташкил медод. газ қимат шудаги мо студентҳо азоб кашидастем. мо як ҳафта шуд вай 6 сомонӣ буд, ҳозир гирифтиян 10-15 кардагиян. и дар куҷо туғри мегира? мо студентҳо ай худи регар худи душанбе мерем мебинем, ягон ҷо дар туғри намегира. агар имконият бошад ҳамин роҳгироро арзон мекарданд, газа арзон мекарданд, бисёр хуб мешуд. ронандагон мегӯянд боло рафтани арзиши газу бензин бо шиддат ба кори онҳо таъсир гузошта пеш аз ҳама ба даромади хонаводаашон зиён хоҳад расонд. бояд гуфт ки арзиши роҳгиро дар дохили шаҳр бетағйир мондааст. ҳозир мана мебинед газ қимат шудагӣ. мана як кӯрик тов мехӯред, мисол якта одам мешнад як хел вақт. ана газ қимат. ҳудуди 90% гази моеъ ба Тоҷикистон аз Қазоқистон оварда мешавад. онро ширкатҳои гуногун ба Тоҷикистон ворид мекунанд. ҳарчанд ки арзиши сӯзишворӣ боло рафт, аммо нарху навои маҳсулоти ниёзи мардум аз қабили картошка, пиёз, сабзӣ ва гӯшт бетағйир мондааст. 1 килограмм картошка ба 3 сомонию 30 дирам, пиёз ба 2 сомонӣ, сабзӣ ба 1 сомонию 50 дирам, гӯшти гов ба 35 сомонӣ ва гӯшти гӯсфанд бошад ба 36 сомонӣ баробар мебошад. ин нишондиҳанда дар муқоиса ба соли гузашта пасттар аст. зайнаби Зайниддин, Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотии Хабар.